салом дӯстон, дирӯз Реал Мадрид дар бозии аввали полуфинали Лигаи Чемпионҳо муқобили Бавария мусовиро ба қайд гирифт. Винисиус дар он дидор тавонист ки дублро ба номаш мӯҳр занад. Ҳамзамон баъди бозӣ маҳз ҳамлагари бразилиягиро беҳтарин бозингари дидор эътироф карданд. Дар ин навор қисми муҳими суханони мураббиёни ҳарду даста ва реаксияи Криштиану Роналдуро оиди бозӣ манзуратон мегардонем. Аз шумо танҳо бо лайк наворро дастгирӣ кардан ва ҳамзамон обуна шудан аз мо бошад наворҳои ҷолиб пешкаши шумо кардан. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. оғози нимаи дуюм вақти мо фаро расид. ма аз ҳамон лаҳза мо ду гол сар додем. Рақиб дар формаи беҳтаринаш қарор дошт, вале мо ба фикрам ин хел набудем. мо имкон дорем чоршанбеи оянда худро нишон диҳем. нимаи аввал мо ҳимоя мекардем, вале шадидият кам буд. дар нимаи дуюм вақте ки дар ҳисоб ақиб мондем, прессинг бештар медодем. ба назар мо роҳат бозӣ мекардем, вале шадидият кам ба чашм мерасид. мо бозиро бо натиҷаи хуб ҷамъбаст кардем ва мусовиро ба қайд гирифтем. мо давоми 90 дақиқа дар майдони хонагии Бавария азият кашидем. баъзан мо идораи тӯб мекардем ва Бавария фишор намедод. онҳо хатти дифои худро хелу баланд гузоштанд. маҳз аз истифода аз он мо голи аввалро ба самар расонидем. паси зебои кросс ва голи дидании Винисиус. дар Ла Лига ҳолатамон хуб буда, дар Лигаи Чемпионҳо наздик ба финалем. бояд ки ба Лондон сафар кунем. мо оғози хуби бозӣ доштем ва метавонистем ки дар дақиқаи якум гол занем. баъди он ҳаракатҳо аз нақшаҳо берун шуд. гол қабул кардан ҳолатро мушкилтар сохт. дар қисми дуюм бо боварӣ ҳунарнамоӣ кардем ва ҳисобро 2-1 кардем. боз имкониятҳо созмон медодем. бояд ки голи сеюмам ба самар мерасонидем. ҳиссиёти аҷиб дорам, чунки рақиб аз ду имконият 2 гол зад. мо мехоҳем ки аввал дар Бернабеу ғалаба карда, баъдан ба Лондон сафар кунем. барои ман шонси дастаҳо ҳамону 50-50 мебошад. мебинем ки чӣ мешавад. Реал Мадрид дар қалби ман ҷой дорад ва албатта онҳо фаворити мусобиқа маҳсуб мешаванд. дастаи олмонӣ қавӣ аст, вале дар Сантьяго Бернабеу онҳо шонсе нахоҳанд дошт. касе беҳтар аз ман дастгирии мухлисони ин варзишгоҳро намедонад. онҳо ҳама корро мекунанд то дастаи шоҳонаро ба финал роҳсипор кунанд. даста ба натиҷаҳои баланд мерасад. ба ақидаи ман дар финал Реал Мадрид ва ПСЖ ба ҳам меоянд. албатта аз ин ҷуфт ҳам мадридиҳо қавитар мебошанд. имсол ҳамҷон бояд ки ба Мадрид оварда шавад. ман дӯстонамро дастгирӣ мекунам ва фикр мекунам ки онҳо мухлисони худро роҳафтода намекунанд. ба ақидаи шумо чӣ дӯстон? кадом дастаҳо ба финал мебароянд ва ки имконияти бештари қаҳрамониро дорад? ҳатман фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр.